салом дӯстон, шаби бозиҳои Лигаи Чемпионҳо ба анҷом расид. Мо дар рӯзи якуми рақобатҳои даври чоруми мусобиқаи беҳтарини бошгоҳӣ бозиҳои ҷолиби диданиро зиёд дидем. Имрӯз ҳам шаҳри даври Лигаи Чемпионҳо аст ва акнун танҳо Аврупо не. Тасаввур кунед, дар як бозӣ Каутино дубл мекунад, Мане ассист, Талиска бошад, хетрик анҷом медиҳад. Ин ҳама дар гурӯҳи дастаи Истиқлол. Шаҳри бозиҳои асосии даври чоруми Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё ҳам дар видеои имрӯза ҷо дода шудааст. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, имрӯз низ давоми Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва шумо метавонед ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо ҳар вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. оғоз мекунем аз бозиҳои гурӯҳи F ки онро гурӯҳи марг мегӯянд. Рақобатҳои ҷолибтарин ҳам дар ин гурӯҳ гузаштанд. Дар Сан-Сиро бозии дастаи Милан ва ПСЖ рақобати асосии шаби гузаштаи бозиҳо буд. ҳанӯз пеш аз бозӣ рақобати перформансҳои мухлисон оғоз шуд. Дар Париж мухлисони ПСЖ Белмандои дар даст пистолет дошта нишон доданд ки як намоиши зебои варзишгоҳ буд. Мухлисони Милан ҷавоби дандоншикан гардонданд. онҳо Какаро ҳамчун қаҳрамони филми Матрица нишон дода, гӯё ӯ ҳамаи тироҳоро баргардонида истодааст. бозӣ бо фаъолии дастаи ПСЖ оғоз шуд. Парижиҳо бештар ба ҳамла рафтанд. шогирдони Энрике бо кӯшиши Шкриньяр аввалин шуда гол заданд. ин гол зарбаи сахт ба миланиҳо буд, чунки онро собиқ бозингари Интер зад. аммо маълум буд ки Милан ба ин бозӣ бармегардад. голи Рафаэл Леау расониҳоро ба худ овард. ӯ пуштонакӣ бо усули зеботарин гол зада ба ҳамаи хейторони худ ҷавоб гардонд. умуман Леау яке аз беҳтаринҳо дар томи рафти ин бозӣ буд. дар ҳамои Милан ҳамчунин бобои Жиру ҳам ҳаст ки то ҳол дар сатҳи баланд баромад мекунад. ин бозингар голи дуввуми миланиҳоро зад ва тавонист ҳисобро 2-1 намояд. Стефано Пиоли бо хатти нимҳимояи худ ки он ҷо Мусо, Рейндерс ва Лофтус-Чик бозӣ мекунад, бар Луис Энрике дастболо шуд. ҳар се онҳо аз як угарти нимҳимоятгари ПСЖ арзонтар ҳастанд. бозии дигари ин гурӯҳ бо иштироки дастаҳои Боруссия Дормунд ва Ньюкасл сурат гирифт. рақобати онҳо бо ғалабаи дормундиё хотима ёфт. Фюлкруг ва Бранд имкониятҳои худро истифода карданд. умуман дар ин дидор дастаи Боруссия ба Ньюкасл ягон имконият надод. дарвозабони Боруссия ҳам дар лаҳзаҳои зарурӣ кори худро дар сатҳи баланд иҷро кард. ҳамин тавр пас аз 4 давр дар гурӯҳи марг лидер дастаи Боруссия Дормунд бо 7 хол аст, дуввум ПСЖ бо 6 имтиёз, сеюм Милан бо 5 хол ва чорум Ньюкасл бо 4 хол қарор доранд. ҳамаи чиз ин ҷо дар як ҳолат боз метавонад тағйир ёбад. Атлетико дар майдони худ бар зидди Селтик бозӣ дошт ки дар даври гузашта бо ин тим мусовӣ кард. дар бозии охирини худ Атлетико аз Лас Палмас шикаст хӯрд. барои ин дар рақобат бар зидди Селтик дар майдони хонагӣ тамоми қару ғазаби худро ба ин даста холӣ кард. шогирдони Симеоне 6 голи беҷавоб ба дарвозаи шотландиё заданд. албатта фаромӯш кардан лозим нест ки Маеда бозингари Селтик корти сурх гирифт ва ин ба натиҷаи бозӣ таъсири бузург расонд, вале бе ин ҳам Атлетико хеле олӣ бозӣ кард. сегонаи хатти нимҳимояи марказ дар симои Гризман, Коке ва Бариос дар сатҳи баланд буданд. Гризман чунак вақта беҳтарин буд. гуфтагӣ бар ин ғалабаи калонтарини Атлетико дар тамоми таърихи иштироки даста дар Лигаи Чемпионҳо мебошад. дар бозии дигари ин гурӯҳ Латсио дар майдони худ Фейнордро бо исои минималӣ 1-0 мағлуб кард. Барселона дар сафар аз дастаи Шахтёр шикаст хӯрд. Шахтёр дар ин бозӣ дар томи самтои майдон беҳтар аз Барса буд. ҳисоб бояд на 1-0 балки 4-0 мешуд. аммо Шахтёр имкониятҳои доштаи худро истифода набурд. ин шармандагии Каталонияро мо пурра дар канали Барса TG таҳлил кардем. метавонед аз он ҷо тамошо кунед. дар бозии дигари ин гурӯҳ дастаи Порту дар майдони худ тавонист Антверпенро шикаст диҳад. Пепе калонсолтарин бозингари майдонӣ ва кӯҳансолтарин муаллифи гол дар мусобиқа шуд. 40 сол ва 254 рӯза буд дирӯз Пепе ва дар ин сину сол гол зад. Манчестер Сити дар майдони худ Янгбойзро қабул карда бо осонӣ дастболо шуд. Эрлинг Холланд дар ин рақобат 2 гол зада, як маротибаи дигар Фоден дарвозаи рақибонро рахна сохт. Гвардиола ва дастаи ӯ ба Бавария ва Реал ҳамроҳ шуд. Сити ҳам ба мисли ин ду даста пас аз қаҳрамонӣ дар 4 бозии навбатии мавсими нави Лигаи Чемпионҳо ғолиб шуданд. дар рақобати дигари ин гурӯҳ Лейпциг дар сафар дастаи Цверна Звездаро шикаст дод. боз ҳам Хави Симонс гол зад. Опенда ҳам дар ин дидор муаллифи гол шуд. ду бозингаре ки тобистон ба сафи Лейпциг омаданд.
На танҳо дар Аврупо, дар Осиё ҳам бозиҳои беҳтарини Лигаи Чемпионҳо доир гардиданд. Дастаи Ал-Наср бе Роналдо дар сафар тавонист Ал-Дуҳайлро шикаст. Диаталиска хетрик карда пирӯзиро барои арабҳо таъмин кард. Акнун дастаи Роналдо 95% аз гурӯҳ баромад. Ин эҳтимоли омадани Криштианоро ба душанбе кам мекунад. Дар мавриди ҳолати дастаи Истиқлол дар гурӯҳ ва бозии ин тим бо Персеполис пас аз бозии дирӯза дарҳол ҳарф задем. Як ҳодисаи дигар дар Лигаи Чемпионҳои Осиё рух дод. Сармураббии португалии тими Ал-Иттиҳод Нуно Эшпириту Санто аз вазифа барканор шуд. Ин ҳодиса пас аз бозии Ал-Иттиҳод дар Лигаи Чемпионҳо бар зидди Ал-Қувва Ал-Ҷавия рух дод. Дастаи кишвари Ироқ ғалаба кард ва косаи сабри роҳбарияти Ал-Иттиҳод лабрез шуд. Акнун Нголо Канте ва Карим Бензима бе сармураббӣ ҳастанд. Онҳо мутахассиси навро интизор мешаванд. Дар бораи ғалабаи дастаи навбаҳори Узбекистон ҳам бояд ҳарф занем. Дастаи кишвари ҳамсоя дар Эрон дастаи Насоҷиро шикаст дод. Кӯ ба хотир оред, чунин будааст ки дастаи ӯзбекистонӣ дар Эрон ғалаба кунад. ҳисоби 0-0 ҳам бояд қайд шавад. Сипоҳон аз Эрон 9 голи беҷавобро ба дарвозаи Агемка зад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.